ассалому алейкум тамошобинони азиз, субҳ бахайр. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Дӯстони азиз, новинка омадагиай барашка анами араб гло. Дар хотир дошта бошед, агар шолкош буд, паплинош буд, ҳозир бошад. Анамихе мраморни барашкада омадай, бисёр фасон ҳозирашда дранг шумадагиай. Дранги хадавой чӣ хеле меган? Ина сангои пырра-пырраи дизайн задагиай. Санги хамелеон. Нархи чанда? Нархи либосаш 200 сомон. 200 сомон ай дӯстони азиз, як либосаш донада. Касе ки опт мегира бо арзонтарак мешава. Хулас нархи 3 метрша дар назар дорем. Марҳамат, каседа дар кор бошад, мо фақат интернет кати кор мекунем, шумо нависед, мо доставка мекунем. Марҳамат, на ранги дигараш, беҳад ранги хушрӯ. Чӣ хеле гуфтам, ҳами ранги ай ҳама нақша овардагиан, ранги ки бисёр харидорӣ мекунанд. Ҳамин рангура на ишам 200 сомонай. Иҷа гули нав бисёр омадагиай. Ҳозир якта ба якта ҳамаша шумо нишон метиҳам. Ана евростил. Касоне ки нағз мебинанд, духтарако барои платья. Марҳамат, гулои евростил. Ино чанд сом? 180. Ана ин намуд 180 сомон дӯстони азиз. Ямам хе сангаш пурраи хамелеонай. На. Марҳамат. Харидоро нависед. Касоне ки дар Душанбе ҳастанд, шумо заказ кунед, мо мебарем, баъд пулша дар амуҷа метиҳед. А шахсоне ки дар ноҳияҳо ҳастанд, шахсоне ки дар Русия ҳастанд, ва ё аввал пулша мегзаронанд, баъд бора мо доставка равон мекунем. Ина марҳамат, ишам евростилай гулош, ромбик. Треугольник дай фасон ина, диде? Дуранг доштай. Ҳардушама 180 сомонӣ. Ози яктай дига беҳад фасони дига мастай, то охира тамошо кунед. Угулама шумода нишон метиҳам. Умедворам ки маъқултон мешава. Марҳамат. На, касоне ки рангои торика нағз мебинанд, ана ин вариантш ҳастай. 180. Беҳтаринан ино ҳам сангошон тозаяй, ҳам материалошон якм сортанд. Сифатҳои хубанд. Чӣ хеле гуфтам, ин 180 сомонай донада. Оптмда ҳамаям ино бо арзон мешаванд. И чанд сомай? 190 сомон. Ана ин намудаш 190 сомон. Иам новинка, аз инам ду ранг аста. Дуранг. Ҳам хе кабуташ хушрувай ки кабути осмонӣ барина я. Ира бинед санги бо хамелеон задагиан, аҷоиб хушрӯ мебиёя. Марҳамат, духтарако каседа ки дар корай дониста бошед, аз анами новинкаҳо қафо намонед, ба мо нависед, доставка тани мо. Хулас, ана ин хел ранги дигараш, иам рангуш фасонай нусхаи нави вай. Нусхаи нави санг. Ина дӯстони азиз, гуфтам ку якта хушрӯ шастай охири видеода нишон метам, анами гилай. Беҳтарин гили фасон, хушрӯ, аҷоиб хулас. Марҳамат, сангошам фасонай. Иш чанд сомай? Ана 200 сомонай. И бо арзон меша дӯстони азиз, агар ки оптм гиред. Донада 200 сомон. Тамошобинони азиз, ҳозир барои ямхе проба гуфти гапо, ҳам хеле санг задагиан ами нусха пыррай, ҳамаш санг дорам ҷо. 220 сомон. Ира барои ямхе санҷиш задагиан сангоша. 220 сомон як либосшай. Касе ки агар ки мехоҳад доставка нависед, аз ҳамин намуд мо заказ мекунем. Лекин ҳамин материалда шояд ки камтарак зананд, мисол якташа мезананд санг, яктай дигарша не, арзонтар шава. Барои авай ҳамин намуде ки пуррай ҳама ҷур санг, ҳамин нархаш 220 сомонай. Дар иҷа ҳозир ман шумода мехоҳам бо аз анаи гуло нишон тиҳам, аз ино ду ранг пеш буд. Ҳозир бошад бо ду ранг дига омадагиай, ҳамаги 4 рангай. Барашка материалаш беҳад хушрӯ, сангои дизайн задагӣ. Ина марҳамат, метавонед дархост кунед. На тамошобинони азиз, чӣ хеле гуфтам, инаи намудуш сангаш беҳад бисёрай, беҳад бисёрай, 210 сомонай. Аз ҳисобе ки сангаш бисёрай. ҳамира санги камтарша мезананд, 180 сом мешава. Мисол кадомша хоҳед, 180 сомонаям аз амин материал тайёр мекунанд. Ана ин намудаш бошад, бинед, ана инаш 180 сомонай. Сангаш камакак дуртаракай. На хулос
ана ин намуд бо ҳаста 180 сомон. беҳтарино барои шумо кадомеш ки дар кор бошад нависед, доставкаша мефаҳмонам. боқӣ саломат бошед. Хайр.